روز یکم ایولی سال 2021 یکی از ҳаҷвнигорони барҷастаи тоҷик убайдулло раҷабов در سن 80 سالگی درگذشت. او را در آرامگاه لوچاب دفن کردند. убайдулло раҷабов یکی از ستاره‌های درخشانی ҳаҷви тоҷик به شمار میرفت. ҳарчанд солҳои اخیر برنامه‌های ҳаҷвӣ таҳия намекард، аммо ҳама او را ҳамчун ҳаҷвнигор мешинохтанд. барномаҳои ҳаҷвии ӯ ки аксаран солҳои 80 ва 90 асри гузашта сабт шуданд, ҳанӯз сербинанда ҳастанд. найрангҳои майсара, дугонаҳо ба театр мераванд, зангирии чақабой, зани оҳанин, қучқорбои тракторчӣ аз намоишномаҳои телевизионие ҳастанд, ки ба убайдулло раҷабов шӯҳрати ҳамагонӣ оварданд. охирҳои солҳои 1980 барномаи ҳаҷвии убайдулло раҷабов ба шабнишинӣ даъват мекунадро муаррифӣ кард, ки яке аз барномаҳои пуртарафдортарин дар ҳаҷви тоҷик хонда мешавад. убайдулло раҷабов соли 1991 театри намунавии оинаро таъсис дод. онҷо ҳунармандони шинохтаи мисли тоҷиниса саидова, асланшоҳ раҳматуллоев, саидмурод мардонов ва раҳмондӯсти қурбониён фаъолият доштанд. чанд соли аввал ин театр барномаҳои ҳаҷвии зиёде таҳия кард ва зуд миёни мардум машҳур гашт. аммо баъдан фаъолияти оина муассир набуд. далели инро бархеҳо ба серкории убайдулло раҷабов дар пайи раиси кумитаи телевизиону радио ва коргардони ҷашнҳои ҷумҳуриявӣ таъин шуданаш рабт медоданд. соли 2019 масъулони идораи фарҳанги душанбе хостанд, ки фаъолияти театри оина қатъ шуда ба ҷои он гурӯҳи рақсиву овозхонӣ таъсис диҳанд. як масъули раёсати фарҳанги ҳукумати душанбе он вақт ба радиои озодӣ гуфт: муҳтавои намоишномаҳои театри оина ҷавобгӯи замон нест ва гузашта аз ин чанд сол мешавад, ки толори намоиш ҳам надоранд ва сокинон вуҷуди онро ба гӯшаи фаромӯшӣ бурданд. убайдулло раҷабов бошад дар як суҳбати ихтисосӣ ба радиои озодӣ гуфта буд: таъсиси театри оина ба душворӣ ба даст омадааст ва набояд ба ин осонӣ аз даст биравад. убайдулло раҷабов дар як суҳбати ихтисосӣ ба радиои озодӣ дар мавриди ҳаҷви тоҷик чунин гуфта буд: ҳозир ягон касро номбар карда наметавонам, ки ин соҳаро соҳибӣ кунад. шояд ҳунармандони хубе пайдо шаванд ё онҳое ҳастанд андешаҳояшонро дигар кунанд, барномаи хуб созанд. аслан ҳаҷв ё танз чизи шахшуда нест. бар сари он бояд ҳамеша кор кард, такмил дод, дигаргунӣ сохт то мардум қабул кунанд. гумон мекунам ин охири кор нест. ҷавонҳои бисёре пайдо мешаванд ва ин соҳа рушд мекунад. аммо дар як суҳбати дигар бо ин расона вай таъкид карда буд, ки имрӯзҳо ҳаҷвнигор не, масхарабоз зиёд шудааст. ҳаҷвнигор он нест, ки ду калимаро аз ёд мегӯяду мардумро механдонад. дар мо масхарабоз зиёд шудааст, на ҳаҷвнигор. фарқи онҳо аз замин то осмон аст, яъне зермаъно гум шудааст. ҳаҷв онест, ки бо зермаънояш табобаткунанда бошад, на кушанда ва нобудкунанда. убайдулло раҷабов ба ин андеша буд, ки на ҳама мавзӯъҳоро мешавад ба риштаи танз кашид. аз ҷумла дар як суҳбаташ гуфта буд: ҳазлу шӯхӣ дар мавзӯи коронавирус хуб нест. ман дар ҳамин бора латифа наёфтам. ин як бадбахтӣ аст, ки онро ба шӯхӣ гузаронидан дар кор нест. тавба бояд кард. агар мо инро шӯхӣ қабул мекардем, баръакс зарараш зиёдтар мешуд. убайдулло раҷабов солҳои ахир дар намоишномаҳои театрӣ нақшбозӣ намекард, аммо барои нақшофарӣ ба синемо даъват мешуд. филми муҷассамаи ишқ, ки убайдулло раҷабов нақши бобои ғаффорро бозӣ кардааст, аз филмҳои пуртарафдори ҳаҷвӣ дар солҳои истиқлолият гуфта мешавад. убайдулло раҷабов 20 марти соли 1941 дар ноҳияи данғара ба дунё омадааст. ӯ ҳунарпеша, коргардони театру синемо буд. соли 1994 унвони ҳунарпешаи халқии тоҷикистонро гирифт. дорандаи ҷоизаи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи абу абдулло рӯдакӣ дар соҳаи адабиёт, санъат ва меъморӣ аст. соли 1964 студияи маҳорати актёрӣ назди театри давлатии академии драмаи тоҷик ба номи абулқосим лоҳутӣ ва соли 1982 донишкадаи давлатии санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзодаро хатм кардааст. фаъолияти кориашро соли 1968 дар театри вилоятии драмаи мусиқӣ ба номи вализодаи шаҳри кӯлоб оғоз кардааст. солҳои 1970 то 1989 дар театри давлатии академии драмаи тоҷик ба номи абулқосим лоҳутӣ кор кардааст. аз соли 2000 то 2004 раиси кумитаи телевизион ва радиои тоҷикистон буд. аз соли 2004 то соли 2021 ба ҳайси директори кулли муассисаи давлатии фарҳангиву фароғатии пойтахт 80 фаъолият дошт. ҳамзамон аз соли 1994 муаллиф, таҳиягар ва раҳбари бадеии ҷашну маросимҳои бузурги оммавӣ, намоишҳои театришуда ва консертҳои давлатӣ, омода намудани гурӯҳҳои ҳунармандон ба сафарҳои хориҷӣ буд. аз убайдулло раҷабов 4 фарзанд, 1 духтар ва 3 писар боқӣ мондааст, аммо танҳо шаҳзод раҷабов роҳи падарро интихоб кард.
او در گذشته گروه ҳаҷвӣ تأسیس داد، اما بعداً کاری کارگردانی را افضل شمرد. در برنامه پرس کلوب رادیوی وطن убайдулло раҷабов گفته بود که گوری اکثر نزدیکانش در یک موضع می باشد و برای او نیز آنجا جای هست. گوری مادری من، بابام مفتی، پدرم، خالم، دو تا خواهری که پیش از ما تولد شده بودن، اونها در 13 سالگیشان گذشتن، برادری کلانیم. خب ما در عروس هم همه ما در قبرستان ما منزل علاهیده داریم. همونجا که رفتم دیگر همشان همونجا هستن. اینا در وقتش پدرم همین خیلی وای کردگی بود. بعد منم فهمیدم همین فکر به من معقول آمد و حاضرم اونجا هستم و گرد شیخ خیلی وای کردگی 20 سانتی متر از زمین برداشتیم، سنگقدی برداشتیم. یک حولیچه برنده همشان همونجا هستن. شاید این سوال شما را ناراحت کند، بخشش میپرسم. خیلی چیه؟ یک سوال بعدی دارم که برای خودتون جا هست اونجا یا نه؟ خودتون هست. من گفتگیم که اگر امکانیت باشد یک جا برای من نگاه دارم.